салом дӯстон, муҳимтарин хабарҳоро аз олами муҳорибаҳои омехта ба вижа UFC манзури шумо мекунем. Охири ин ҳафта субҳи 4 июн ду размгари Тоҷикистон дар UFC баромад мекунанд. Муин Ғафуров ва Муҳаммад Наимов якбора дар як карт рӯи майдон мебароянд. Муин Ғафуров сеюмин варзишгари тоҷик дар UFC гардид. Якбора баъд аз Муин ҳамакнун Муҳаммад Наимов низ бо ин ташкилоти пурнуфуз шаҳрнома ба имзо расонид. Ин ду варзишгарро ки дар муддати кӯтоҳ рақобатро қабул намуданд, чӣ интизор аст? Муин Ғафуров ки бо тахаллуси тоҷик дар ҷаҳон маъруф аст, баъд аз бастани қарордод якбора рақибаш низ муайян гашт. Дар UFC Vegas 74 Муин Ғафуров бо Ҷон Кастенет вомехӯрад. Ҷон Кастенет аз Амрико буда таҷрибаи ғании ҳунарнамоӣ дар муҳорибаҳои омехта ва вижа дар UFC-ро дорад. Бояд гуфт ки рақиби Ҷон Кастенет дар ин мусобиқа нафари дигар буд, аммо якбора осеб бардошту UFC дар ин муддати кӯтоҳ барои Муин Ғафуров ҳам шаҳрнома ва ҳам рақобат пешниҳод кард. Шери нари тоҷик ин пешниҳодро қабул намуд ва ноҳаросида акнун бо Ҷон Кастенет болои 8 мебарояд. То чӣ андоза Муин Ғафуров ба ин рақобати кӯтоҳмуддат омода аст, инро касе намедонад, зеро варзишгари тоҷик вақтҳои охир дар Амрико пайваста ба тамрин машғул буд, аммо омӯзиш ва тактикаи махсус бар муқобили Ҷон Кастенетро дар ин муддати кӯтоҳ аз худ кардан метавонад ё на. Бояд гуфт ки Ҷон Кастенет мебоист дар ин мусобиқа бо намояндаи Бразилия Матеус Мендон рақобат мекард. Акнун Матеусро Муин Ғафуров дар ин набард иваз кард. Таҳлилгарони соҳа бар он назаранд ки Муин Ғафуров бояд бар муқобили Кастенет ҷиддӣ муносибат кунад, зеро ӯ як варзишгари ҳирфаӣ ва касбӣ аст ва ҳамзамон ғалабаҳои бузург дар MMA ҳам дорад. Намояндаи Амрико дар олами MMA 19 ғалаба ва 6 бохт дорад ва бар муқобили дилхоҳ рақиб арзанда ҳунарнамоӣ мекунад. Муин Ғафуров бошад 18 ғалаба 4 нокомӣ дорад. Аз рӯи шумораи рақобатҳо намояндаи Амрико таҷрибаи бештар дорад, аммо як бартарии Кастенет дар он аст ки ӯ дар UFC аллакай 4 рақобат анҷом додааст. Аммо Муин бошад дебют мекунад. Хоҳем нахоҳем Муин фишорро эҳсос мекунад. Муҳаммад Наимов варзишгари дигаре ки баъд аз Муин якбора қарордоди UFC-ро қабул кард ва дар як муддати кӯтоҳ акнун ӯ низ дар майдони диловарӣ ҳунари размгарии худро намоиш медиҳад. Баъд аз Нурулло Алиев, Лоиқ Раҷабов ва Муин Ғафуров, Муҳаммад Наимов чорумин тоҷик дар UFC аст. Аммо бори аввал дар таърихи UFC ду тоҷик якбора дар як мусобиқа вориди ринг мешавад. Муҳаммад Наимов метавонист аввалин тоҷик дар UFC бошад, аммо ӯ соли 2020 дар мусобиқаи интихобии Дана Уайт ба шикаст мувоҷеҳ шуду ҳамин гуна шонси бастани қарордодро аз даст дод. ӯ соли 2020 аз рӯи хулосаи доваро аз Колин Энглин ноком гардид. Акнун баъд аз бастани қарордод Муҳаммад Наимов аввалин рақобати худро субҳи 4 июн дар Лас Вегас бо намояндаи Австралия Ҷейми Маларки анҷом хоҳад дод. Дар ҳисоби Маларки 16 ғалаба 5 нокомӣ ба қайд гирифта шудааст. Муҳаммад бошад 8 ғалаба ва 2 нокомӣ дорад. Ҳар ду варзишгар 28 сол доранд. Акнун тамоми Тоҷикистон ва тоҷикони рӯи дунё субҳи 4 июн таваҷҷӯҳ мекунанд ба UFC Vegas 74, зеро ду тоҷик якбора бо рақибони худ даст ба гиребон мешаванд ки ба ҳарди онҳо бурдборӣ ва муваффақиятро хоҳонем. Месазад ихрор шуд ки шумораи UFC-чиён аз Тоҷикистон метавонад ба 5 ҳам бирасад, зеро фаромӯш намекунем ки Самандар Муродов ҳам имкони бастани шаҳрномаро дорад, вале ҳанӯзам интизори виза ва сафар ба Амрикост ки дар сурати ба даст овардани он метавонад варзишгари UFC бишавад. аз 2 то 4 июн дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе гран-при оид ба ҷудо баргузор мешавад ки наздики 500 ҷудокор аз тамоми дунё ба ҳам меоянд. Меҳмони фахрии ин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷудо чемпиони UFC Ислом Махачев хоҳад шуд. Варзишгари рус аллакай дар Тоҷикистон қарор дорад ва рақобатҳои ҷудои гран-при Душанберо тамошо хоҳад кард. Чӣ метавон гуфт? Танҳо ҳаминро ки Ислом хушомадӣ ба Тоҷикистон. барои имрӯз тамом. То дидорҳои навбатӣ сарбаланд бошед.